سلام علیکم подписчикои азиз, ҳамаи шуморо хушомадед мегем ба YouTube канали Мол Бозори Масчо. Дар навори имрӯза дӯстон навор гирифтем барои шумо се сар боқои гибриди фурӯшӣ. Мана дӯстон боқаи номери 1 чиста миясно дӯстон. Оянда худохоҳад ҳам барои насл гирифта мешавад, ҳам барои бонӣ кардан. Иншоалло боварӣ дорам ки боқаи оянда калон шавад, яке аз боқои гиганти яктона мешавад иншоалло. 2 сола шавад агар бо амри парвардикор дӯстон. Мол дӯстон вазни зиндааш тақрибан як 250 кило, 20 кило плюс минус 250 кило. Шояд 20 кило зиёдтар я 10-20 кило камтар борад дӯстон. Мол дӯстон ягон хел камбудӣ надорад, хурдан саломатиёш 100% иншоалло. Нархи мол дӯстони азиз, худаш манами мол отдельно фурӯхта мешавад бо маблағи 17800 сомонӣ дӯстон. боз камутун савдо мешавад. Мол дӯстон ҳам дароз, ҳам ғафс, ҳам даступои ғафс дорад, ҳам косаи васе дорад, яъне ки қафоаш васе. иншоалло оянда яке аз беҳтарин боқо мешавад дӯстон. ин боқо қарор дорад дӯстон дар ноҳияи Масчо, вилояти Суғд. касе мехоҳад омада дар наздик мебинед ё ки через телефон харидорӣ мекунем, ин кори шумо дӯстон. даступош дӯстон бениҳоят мол дӯстон ғафсай, бениҳоят ғафс. чунки мол дар навори худаш маълум ки худохоҳад моли беҳтарин мешавад. стойкаҳои рост дорад дӯстон, даступои ғафс, ҳама ҷиҳата чӣ қадаре таъриф кунем дӯстон мола камай. мегузарем ки дӯстон навбат ба боқачаи гибриди номери 2. боқачаи номери 2 бо ҳамроҳи 3 якҷо фурӯхта мешавад агар касе мегиранд. бо агар дӯстон дар алоҳида гиред дӯстони азиз, мана ин боқачаи гибрид дӯстон сементал қити бо меси хутомо дӯстон гибрид шудагӣ, синни солаш як 5-6 моҳ шудагиай. нархи мол дӯстони азиз, агар алоҳида гиред ин мола 13800 сомон. мана ин боқачаи номери 3 бошад пари ҳамая шарики ҳамая дӯстони азиз. мана ин боқарам дӯстон гибрид. агар ҳар дуяшро гиреданд дар якдигар 27500 сомон савдо мешавад. дар алоҳидагӣ бошад мана инаш 14500 ва 13000 муомилаи хуб дорад. марҳабад ки дӯстон шансро аз даст надиҳед. агар ки дӯстон ҳар сеашро як ҷо харидорӣ кардан хоҳед, боз дар нархи гуфтагем боз савдои хуб мешавад. марҳабад ки дӯстон шансро аз даст надиҳед. як дона лайк, комментария хуба фаромӯш накунед. чӣ қадаре комментария хуб бисёр шавад дӯстон, мо ҳамиққа дӯстон ҳавасманд мешавем. хайр дӯстони азиз, худованди меҳрубон нигаҳбонатон бошад. ҳар куҷое ки бошед сарбаланду саодатманду хонобод бошед. худоҳофиз. як дона лайк ва комментария фаромӯш накунед.